ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов гуфт ки чӣ гуна қарор баровард ки карьерашро ба анҷом мерасонад. падари ман рӯзи 3 июл вафот кард ва тақрибан баъди 3 ҳафта ман бо модарам суҳбат карда якҷоя бо қароре омадем ки карьераи худро ба анҷом мерасонум. аз ҳамон рӯз ин чизро ман ва модарам медонистем. баъд ман худам ба Дана Вайт навиштам ки ман барои муҳориба тайёрам. ҳамон вақт танҳо ман ва модарам медонистем ки ин охирон муҳорибаи ман аст. дигар ягон кас ин чизро намедонист. ман ба ягон кас нагуфтам. вақте ки ту беҳтарин ҷангвари ҷаҳонӣ, вақте ки ту қувваи бисёр дорӣ, вақте ки ту пул ва шӯҳрат дорӣ, аз ин чизҳо даст кашидан хеле душвор аст. ба 20-30 миллион доллар негуфтан осон нест, аммо барои шахсан ман ҳамаи ин чизҳо дар ҷои аввал намеистанд. ин чизҳо асос нестанд. ин қарори осон набуд, аммо вақте ки ман ин қарорро баровардам, пас ӯро дигар тағйир намедиҳам. ман аз варзиш рафтам ва ман хушбахтам. як зарраи пушаймон нестам ки ин қарорро баровардам, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки Ҳабиб Нурмагомедов баъди марги падараш бо Ҷастин Гейҷи муҳориба гузаронд ва дарҳол баъди муҳориба карьераи худро ба анҷом расонд ва ҳамин гуна бисёриҳоро дар ҳайрат гузошт. тобови ҷангвари вазни сабуки UFC Арманд Сарукян оиди рақиби дар пеш истодаи худ Бенил Дарюш фикрҳояшро баён кард. ман хеле шодам ки саҳнаи муҳориба ва ҳадаф дорам. ман беҳтарин ҷангвари ҷавон дар ин дивизионам. Бенил бошад дар UFC аз 20 муҳориба зиёд гузаронидааст ва ӯ таҷрибаи хеле калон дорад. барои ҳамин ин ҷанги гурги ҷавон зидди гурги солхӯрда мешавад ва мебинем ки кадоме аз мо ғолиб мешавад. ин лаҳзаро ман дер боз буд ки интизор будам. ман чанд маротиба ҷангварони топ 5-ро ба муҳориба даъват кардам, аммо ягон тай аз онҳо ҷавоб надоданд. акнун ман имконият пайдо кардам ки бо рақиб аз топ 5 муҳориба гузаронам ва ман ин чизро сазоворам. рӯзи 2 декабр ман нишон медиҳам ки дар топ 5 буда метавонам ва нишон медиҳам ки ман чемпион буда метавонам, гуфтааст Сарукян. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Арманд Сарукян зидди Бенил Дарюш рӯзи 2 декабр дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир шуда муҳорибаи 5-раунда хоҳад шуд. мураббии чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев Хавьер Мендес гуфт ки рақиби навбатии шогирдаш кӣ шуда метавонад. ман фикр мекунам ки Ислам бо Ҷастин Гейҷи ҷангидан мехост. UFC нигоҳ мекунанд ки кадоме аз ҷангаварҳо ба онҳо пули зиёдтар оварда метавонад. онҳо таваҷҷӯҳи худро дар он сарф мекунанд ки кадоме аз ҷангаварҳо пули зиёд оварда метавонад, на ин ки дар ҳақиқат кӣ арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст. барои ҳамин ман фикр мекунам ки дар натиҷа бо Махачев ҳамон шахсе меҷангад ки пули зиёд оварда метавонад ва ин ҷангвар Ҷастин Гейҷи шуда метавонад, чунки ӯ бо Ислам ҳоло ҷангидагӣ нест, гуфтааст Мендес. ногуфта намонад ки Ҷастин Гейҷи дар муҳорибаи охирони худ Дастин Пориро ба нокаути вазнин равон карда соҳиби камарбанди BMF шуда буд ва ӯ чанд рӯз пеш гуфт ки танҳо бо Ислам Махачев ҷангидан мехоҳад ва чӣ қадар вақте ки дар кор шавад ҳамон қадар ин муҳорибаро интизор мешавад. дӯстон, худи шумо чунин муҳорибаро дидан мехостед ва ба фикри шумо дар чунин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.